вагон 2002 722 772 22 11 31 126 90000 гусям бо савдо мешавад. намудои обшивка 2 электропакет центра замок аст. спальник нест, борт дароз. каталогҳо тозаи нағз. пробег 97000 та. беҳтарин. приборҳо противотуманка ҳаст, магнитол ҳаст, скорост механик. намудои салон, мани бирка. баллонои пеш средний ҳолат. баллонои пушт неки този назб аст. баллонои пушти дандонош ҳаст, ҳамаш ҳаст зинда. борто баллонои пушт хеле ки гуфтем този нағзу. намудои обшивка мебелча мана. маълумотро баъзе такрор мекунем. вагон 2002 772 22 11 31 126 90000 гуфтосиям бо савдо мешавад.